ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархи наво. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаи фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сарф мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сарф мешаванд ай 56000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 3 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 56000 сомондай бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, воени Городок. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 36 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. доми 9 ошонага. хона дар наздики мактаб роҳи калон. нархаш 290000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. духонага квартира дар 11 ошона қарор дорад. 48 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон бозор. нархаш 240000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 4 микрорайон. якхонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 48 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. дом лифт дорад. дар наздики мактаб садик роҳи калон. нархаш 138000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Фурғонтепа. сехонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 77 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздики мактаб садик бозор. сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 326000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, якхонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 49 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст.
об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб. нархаш 165,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтепа. духонага квартира дар 7-ум ошона қарор дорад. 55 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон. нархаш 230,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти кредитам ҳастай. кредити 12 моҳа. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 65-ум микрорайон. духонага квартира дар 19-ум ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон. нархаш 243,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12-ум микрорайон. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 86 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб садик. сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб, 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 450,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хона дар наздики мактаб, масҷид, садик. нархаш 250,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама киса саломат бошен. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.